салом дӯстони азиз, умедворам ҳар яки шумо сеҳату саломат ва ҳамеша осуда бошед. Имомиддин Расулов ҳастам, муаллифи канали Имомиддин Расулов дар саҳифаи YouTube, ҳамзамон дар Instagram зери унвони Имомиддин Расулов номам сабт шудааст. Хуб, мехостам ба ҳамаи шумо бигӯям ки ҳамагон медонем ки аллакай ин вабои аср дар Федератсияи Россия ҳам рӯз то рӯз зиёд мешавад ва агар шуморо бори дигар мегӯем ба хонанишинӣ водор карданд, пас дар хонаҳо бинишинед ва зуд дасту рӯи худро бишӯед. Умедворам ин барои мо хеле муфид хоҳад буд, чун мо тоқати онро надорем ки бигӯянд касе аз ҳамватанони мо, бародарони мо ё ин ки муҳоҷирони меҳнатӣ гирифторӣ ба ҳамин беморӣ шудааст. Албатта ки худо накунад. Хуб, ба ин видео мехостам як маълумотеро ба сами шумо бирасонам. Мо албатта ҳамон корҳое ки дар шабакаҳои телевизионӣ мекардем, имрӯз мехоҳем ки ҳамон корро дар Федератсияи Россия албатта тариқи YouTube ба шумо пешниҳод бисозем. Ва дар ин рафт мо бо чанде аз нафароне ки дар Федератсияи Россия ба воситаи ин ё он кор ё касбу ҳунари худ машҳур гаштанд тамос гирифтем ва умедворам рӯзҳои наздик аз рафти ҷараёни кори онҳо ва нафароне ки санъаткорӣ мекунанд, ҳазлу шӯхӣ мекунанд ва хотири мову шуморо боло мебардоранд, аз рафти кору фаъолияташон ва рафти зиндагиашон бароятон барнома омода месозем, то ин ки мо ҳам битавонем каме ҳам бошад дар дунёи фароғати шумо тағйироте ворид карда бошем. Ҳамин буд маълумоте ки мехостам ба сами шумо бирасонам ва албатта дар бораи пешбурди ин кор барои мо кӯмаки шумо лозим аст, чунки мо бе кӯмаки шумо ҳеҷ ҳастем. Албатта метавонед дар канали мо подписатсия кунед ва ҳамаи он нигоштаҳое ки зери канал ҳастанд ба онҳо албатта гӯем ки нуқтаи худро бигузоред ва колоколчикро зер кунед, то ин ки аз видеоҳое ки мо дар оянда бароятон мекунем бенасиб намонед. боқӣ то дидорҳои баъдин, худо нигаҳбони ҳама.